ассалому алайкум дӯстон, мардуми ютуб, подписчикои канали Саудо ТВ. Имрӯз 13 октябри соли 2025 сол навори Opel бачо азиз. Фақат Opel навор кардем. Якта дута ки мошинои чужур аста, ине ки 9та 10та Opel, Astra G, Astra H, Vectra A, Vectra B, Hatchback, Caravan, хулоса бениҳоят мошинои зур нарх наво аз 5500 сомонӣ сар мешавад. Хетчбекҳои тозаи арзон, ине ки бо нархҳои дастрас пешкаштон мешавад ва нафарое ки Opel хар ҳастен, видео махсус барои шумо, яне ки баъдан боз як дона Toyota Rumio ном аста ки бениҳоят нархи дастрас. Opel Zafira арзон дорем. барои реклама хона, замин, мошин чизе бошад, дар ҳамин WhatsApp метонен муроҷиат бикунен. Дар YouTube, TikTok, Instagram, Telegram, Somontage реклама карда фурӯш намегузорем. ҳамин видеода бачаҳо пабраски лайк монен, дар канал подписатсия кунен, видеора сар мекунем. нафарое ки аз YouTube наворҳои Саудо ТВ-ра тамошо карда натонистесен, пас ба Telegram канали Саудо ТВ гузарен. Силкаш дар таги комментария ҳамин видео мегузорам бачаҳо. чӣ видеоҳое ки дар YouTube мегузорам, дар ҳамин Telegram канал гузошта мешавад. хушроак ба качествои баланд тамошо кунен. нафарое ки дар Москва, Московский област кор мекунен, фаъолият мекунен, хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, борҳои ҷамъ карда дошта бошен, ширкати грузопиревозки Акай Хуршеда тавсиятон метавонем ки тӯли якчанд сол оиди ҳамин система кор мекунанд, фаъолият мекунанд. борҳои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар метавонен муроҷиат кунед, омада худшон бортона аз ҷои зист омада мегиранд, аввалаш худом баъдан соқ саломат ба ватан мебаранд бачаҳо. борҳо бурда мешавад. Душанбе, Кулоб, Фархор, Ваҳдат, Норак, Танғара, Фурғонтепа, Моминобод, Восеъ, Ҳамадонӣ, Шаҳри Туз, Темурмалик, Калхозобод, Уяли, Хуросон, Фархор, Фахрободу, Калхозободу, хулас ба тамоми самто борҳоро рӯй мекунанд. марҳамат аз номи канали Саудо ТВ ба дили пир ба ширкати Акай Нозим муроҷиат бикунем бача азиз. мегзарем ба аввалин бортавои фурӯшӣ. бортавои даф фурӯшӣ астае ки Дулан. солаш 2007 сол, соли барориш. ки дар ҳолати ҳуби техникӣ қарор дорад, 5 тонага мебошад, яъне ки 5 тона бор дар кузов бор мекунад бача азиз. ҳуҷҷат то моҳи марта ҳастае. адрес шаҳри Душанбе. нашод нарх 155000 сомон ки бо аз номи канали мо ки занг занед, худо хоҳад арзонтон мекунад. телефон WhatsApp-шон рӯи экрани шумо мебарояд. занг зан маълумоти бештарша бигиред. бортавои даф 2007 сол, соли барориш. марҳамат аз номи канали мо ба дили пир метавонен муроҷиат бикунен. одамое ки мисол бор мор қати сару кор мегирен, дулано қати кор кардагиен, инами шахсиятода ино бениҳоят муҳима ва даркоре бача азиз. мегзарем ба дуюмин Toyota Rumioни фурӯшӣ. Toyota Rumion астае ки 2008, ахири 2008-2009 сола бигем, хато намекунем, ки адрес шаҳри Душанбе дар 7 километр қарор дорад. дузчориш газ, бензин. мега ба газ умуман гаштагӣ нестем, фақат ба бензин мегардем, не ки газ дорад дӯстон азиз. объёмаш 1.8 коробкаш автоматай, мошин як даста ҳай. мо мегӯям ки қассоб бисёршо мол ҳаром мемура, яъне ки мошин як даст гаштагӣ бача азиз. фикр накунед ки мисол мошинча ҳолати баъдай камбуд бисёр дора, хел не. 192000 пробег. мошин тоза, зури бадай, кондисионер дора, печкаш дора, расход кам 9 литр дар 100 километр расход дора. гази бензин, фақат ба бензин гаштагӣ. нарх 85000 сомонӣ. аз номи канали мо ба дили пир занг занен. дар 7 километр дар шаҳри Душанбе 2008 сол. мегзарем ба сеюмин мошини фурӯшӣ. Opel Vectra B 2000 сол, соли барориш. мошинча бениҳоят тоза дӯстон, қадду қомата бинед, мордои нав. объёмаш 1.6 литр. пробег, хоб пробегшам мисол кам гаштагӣ, 32000 сум нархаш, фақат бензини холӣ, объём 1.8. коробкаш механика. Vectra B солаш 2000. утилизация дора, мотор вагони мондагиай, состояние отличный, 2000 сол, 32000 сомонӣ.
занг зада дӯстон дар ватсапшон аз умми канали Саудо ТВ салом бирасонед. адрес шаҳри Турсунзода, объёмаш 1.6 Экатек 16 бачаҳо. марамат нашуд масъалаи кашиш ба гарантия ин мошина худмон ҳай кардем. медонем ки чӣ хел мошинае. мошинои вазмини мягкӣ мегаштагӣ. мегзарем ба чорумин мошини фурӯшӣ. Opel Omega кузов универсал, яъне ки дар кузови караван 2000 сол дар шаҳри Душанбе қарор дорад. бача азиз, Opel Omega-и фурӯшӣ, объёмаш 2. коробка механика, мошин дар ҳолати хуби техникӣ, ҳолати нахаду қарор дорад. савдо мешавад бо нархи 35000 сомонӣ. занг зада боз маълумоти бештарша бигиред. Omega-и 2000 сол. дӯстон лайкҳо рамонен, дар канал подписатсия кунен, фикротона комментария кардана ҳеҷ вақт фаромӯш накунен. аз кадом маркаи мошин то чанд сума, чӣ хел мошин дар корай, таги комментария нависен. вақте ки комментария кардем бачаҳо азиз, ҳама одамои мошиндор мебинад ки талаботи мошиниш ҳастай, баъд роӣ мекунам, мо реклама мекунем, шумо иншоаллоҳ мехарем бачаҳо азиз. мегзарем ба панҷумин мошини фурӯшӣ. Opel Hatchback. анаи Hatchback бачаҳо азиз дар навозахай гарини тозаи просто ки солаш 92 нархи зурнеки. нигоҳ кунед чӣ хел фасоно, бениҳоят нархи дастрас. 92 сол дар шаҳри Хуҷанд қарор дорад ки моториш 1.6 коробкаш механика, номери транзит, навозах, газ плюс бензин. утилизатсия ҳастай, техас мотор ҳастай, гази бензин кор мекунад, рули гидравлика, хоб люк дора, салон тоза, чихолои нав, 4 баллони 50%. хоб нарх 28000 боз арзон мешавад. дар ватсапшон ба дили пар аз номи канали Саудо ТВ метонен дӯстон муроҷиат бикунед. ина марамат мошин бо варианти беҳтарин саудои соз дар болои капот. Opel FK дар кузови Hatchback. занг зада пурсон шумо азиз. мегзарем ба шашумин трактори фурӯшӣ. якта трактор буд, хоҳиш кардан ки дар байни мошинамонен шояд ягон тракторхар пайдо шава, ҳамира бихара. трактор МТЗ 82, солаш 2010. ин нарх вешна мақсад хеле нархҳо камай дӯстон азиз. ҷуфт чизил дора, комбайн дора, дар ҳолати нахаду техникӣ қарор дора. баллоно 100%, ноҳияи қумсангир, 150000 нарх. баллонои нав, ҳолати беҳтарин бо муомила мешавад. рақамҳои соҳибмулк гузошта мешавад. аз номи канали мо ба дили пар занг зад ҳамин трактор МТЗ-ра бихарем бачаҳо азиз. бениҳоят варианти зуд 150000. мегзарем ба ҳафтумин зафираи фурӯшӣ. Opel Zafira ҳастай ки 2002 сол, соли барориш. мошинчаи тоза, яъне ки барои мусофирбарӣ зур, бениҳоят варианти беҳтарин. 2002 сол дар Конибодоми Бостонӣ қарор дорад. моторча 1.6 газ плюс бензин, коробка механика, ҳолати нахаду. мошин дар ҳолати нормални. техас мотор дорад, гази евро 4 плюс бензин, 50000 нарх. савдо мешавад, савдо дар болои капот. мошин дар Конибодом 2002 сол, соли барориши Zafira. аз номи канали мо занг зада пурсон шед. баъдан дӯстон наворо чӣ хел ай? мошино арзонан, қиматан, камбудии навор дар чӣ ай? хуб, баъд чизе бошад, дар аввал дар охири видео ватсапи ман мебироя, роӣ кунен. хона ҳай, замин ҳай, мошин ҳай, квартира ҳай. хулоса ҳаракат карда дар кӯтоҳтарин муддат савдо карда кортона ба охир иншоалло мерасонем. мегзарем ба ҳаштумин мошини фурӯшӣ. Ашка караван фурӯшӣ ҳастай ки 2006 сол, соли барориш. аз учёт снимат кардагӣ тайёр. 48000 сум нарх. 2006 сол, соли барориш бачаҳо азиз. фақат дизелни, дизело кам мехӯрад. объёмаш 1.9, коробка механика. нархи ахир 48000 сомонӣ. ҳуҷҷати солона, утилизатсия ҳастай, состоянии бениҳоят зурда қарор дорад. коробка 100%.
2006 сол 48000 сомонӣ аз думи мо муроҷиат карда метавонем бача азиз. мегзарем ба нӯҳумин мошини фурӯшӣ дӯстон азиз. Opel Astra-G ҳастае ки дар кузуфи седан. Astra-G-харо ина марамат бигиренаш. 2001 сол Astra-G тозаҳак ҳолати нахаду беҳтарин ҳолат ки газу бензин қади ҳаракат мекунад, моторчаш 1.6, коробкаш механика, мошин ҳолати нахаду срочна фурӯхта мешавад. занг занен одамое ки аз территорияи клуб ҳастем бо варианти беҳтарин 57000 салона бинен чихел тоза зур бениҳоят чихелои навзаги краскаи хадавои краскаи мақсади краскаҳо хадавоян занг зад пурсоншен мотораш 1.6 газ бензин 57000 сомон Opel Astra-G дар кузуфи седан бача азиз. дӯстон мегзарем ба даҳумин Vectra беи фурӯшӣ. Opel дути ҳастае ки 2000 солаш 1999 сол дар ҳолати хуби техникӣ 50000 сум нарх дар WhatsApp-шон занг зад пурсон бишамачозид. Дути 99. ин ҳами ҳолат газу бензин, объёмаш 1.6, коробкаш механика, мега ки краска тоза ҳай, мошинча 100% ҳай, ягон камбуд надора, савдо мешава, савдо дар болои капот. ин ҳами Vectra бера мега бояд дарҳол буфурӯшем, суммон дар корай, ба ҳам хотир савдода гузоштем. WhatsApp-шон ахираш 1989 да аз думи мо метонен занг зада боз маълумоти бештарша бигирем баша азиз. мегзарем ба 11-умин мошини тозаи фурӯшӣ. Седан. дӯстон нигоҳ кунед. Инаи седан бениҳоят тоза ҳай. хуб ҳолати нахадуда қарор дорад. гази бензин ҳай. объёмаш 1.6, коробкача механика. ай қисми қафо яъне ки танировкаи 50% кардагӣ. солаш 97 сол. адрес ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ. қимат ҳам боша беҳимат бача азиз. хеле ки мисол баъзе мошина мехариву қатъи усто бачаи таға мешай, хел не. анаи седана 55000 мега ба гарантия тозаи бадай дӯстон. ина марамат дар ҳамун рақамҳои ахираш 1131 занг занен. рақамҳои мошин 1313 ина марамат бигиренаш. 1313 номерои мошин 55000 сум ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ. седани тозаҳак. мегзарем ба 12-ум мошини фурӯшӣ арзонак. Nexi Daewoo 1997 сол соли барориш шаҳри Кӯлоб мега ки 5500 сомонӣ мегем. ҳо дар аблошка гуфтем ку имрӯз нархҳо аз 5500 сомонӣ. бензини газ, объёмаш 1.6, коробка механика. мошин каму беш кор дора, ҳуҷҷат надора. харидори аниқ занг зана, савдо дар болои капот 5500 сомонӣ. занг зада дӯстон бигиренаш. ирӯза навор ҷанбаст шид. чизе ки ёфтем, чизе ки хоҳиш карден, роӣ карден, ҳамаша ҷобаҷо карда монтаж карда пешкаштон кардем. далшибо дар WhatsApp чизе дорен, роӣ кунен, рекламаш мекунем дар YouTube, TikTok, Instagram, Telegram, Сомонтиҷиву Сауду ТВ. зинда бошем бачаҳо азиз. ҳама ба ҳаматон ки тамошо мекунен, ҳами як та лайк монем, баъд ҳамин видео буроем бачаҳо.